19 феврали соли 2026 бо ташаббуси кафедраи иқтисодиёти молиявӣ ва фаъолияти биржавии факултати молия ва қарзи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон семинари илмӣ методӣ таҳти унвони сиёсати пуливу қарзӣ ва роҳҳои пешбурди он дар шароити муосир доир гардид. семинар бо сухани ифтитоҳӣ сардори раёсати илм ва инноватсия халифазода ҷовидон оғоз ёфта қайд кард ки баргузории чунин семинарҳо тибқи нақшаи тасдиқшудаи раёсати илм ва инноватсияи донишгоҳ сурат гирифта барои сайқал додани малакаи омӯзгорону дориҷон аҳамияти махсус доранд. дар семинари мазкур доктори илмҳои иқтисодӣ профессор Шариф Раҳимзода бо маърузаи муфассал баромад намуда ҷанбаҳои муҳими сиёсати пуливу қарзиро ба таври илман асоснок шарҳ дод. профессор Шариф Раҳимзода ки яке аз мутахассисони пешсаф дар соҳаи иқтисод ва молияи кишвар маҳсуб меёбанд дар оғози суханронӣ зикр кард ки сиёсати пуливу қарзӣ, сиёсати андозӣ, сиёсати асъорӣ ва сиёсати бонкӣ ҳамагӣ якҷоя суханҳои асосии сиёсати иқтисодии давлатӣ ба шумор мераванд. номбурда таъкид кард ки рушди устувори хоҷагидории миллӣ аз таҳияи дурусти механизми сиёсати пуливу қарзӣ ва асъорӣ, танзими самараноки фаъолияти бонкҳо ва устувории муомилоти пулӣ вобаста мебошад. дар ҷараёни маъруза профессор бо такя ба маълумотҳои оморӣ вазъи низоми бонкӣ дар солҳои 2015-2024 таҳлил намуда зикр кард ки аз соли 2015 то соли 2020 пасандозҳои аҳолӣ дар бонкҳо коҳиш ёфтанд. ду бонки низомсоз барҳам хӯрданд ки ин ба боварии аҳолӣ зарбаи ҷиддӣ расонд. баъди рушди тадбирҳои Бонки Миллии Тоҷикистон дар самти сиёсати пуливу қарзӣ соли 2025 ҳаҷми пасандозҳо ба сатҳи соли 2015 баробар шуд ки ин аз барқароршавии эътимоди аҳолӣ ба бонкҳо шаҳодат медиҳад. зимни баромад маърузакунанда ба роҳи беҳтар намудани сиёсати пуливу қарзӣ таваҷҷӯҳ карда қайд намуд ки таҳияи барномаи сиёсати пуливу қарзӣ ва асъорӣ аз ҷониби Бонки Миллии Тоҷикистон ҷузъи асосии идоракунии иқтисодӣ мебошад. ин барнома ҳадафҳои давлатро дар самти сиёсати пулӣ муайян карда назорат ва таҳлили доимиро дар бар мегирад. интихоб ва татбиқи усулҳои танзими сиёсати пуливу қарзӣ бояд мутобиқ ба воқеиятҳои иқтисодии кишвар сурат гирад. пас аз анҷоми маъруза баҳси илмӣ ва саволу ҷавоб сурат гирифт.